бисёриҳо кинои халка тамошо кардагиян. Касе ки агар тамошо кардаги набоша, пешаи барномаро тамошо кардан ё ин ки баъдаш, бале аниқтараш баъдаш тамошо кунем ки халк кияй. Ва дар ин барнома ҳозир тамошо мекунем 11 духтареро ки телосложенияшон қатъи ранги халканд. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Sharipov. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Sharipov ва бародаро чӣ хеле ки ҳозир дар видео спортсменоро тамошо мекунем. Шумо метавонед ки дар спортсмено сум кор кунед, яъне ки дар любой намуди спорт шумо метавонед дар бурчон сум кор кунед. Ба ссылкаи дар комментария буда бигзарен регистратсия кунед ва ба промокоди канал дар вақти якум депозитон метавонед ки то 6500 рубла бонус ба даст биёред. ҳам ссылка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепить шудагиай. Албатта ки якум одаме ки дар ин топ ғалтидагияи Айрис Кайлай. И духтари спортсмени ки дидестед шумо ки ҳама намуд қисмои баданаш ба пропорсияҳои правилно тақсим шудагияи ва ҷамъ шудагияи дар як зан аниқтараш ва аввалда духтар гуфтем и аз 46 сола боло. Что? Айрис аз ҳама зани титул бисёр доштагиай дар тамоми таърихи вуҷуд доштани ан ҳами спорт. Агар ки ӯро сравнид кунем дар ҳамон вақте худшон бо мардҳо, ӯ Рони Колман ё ин ки Арнолд Шварценеггер мешид, танҳо аз гурӯҳи занҳо. Ҳатто Айрис аз ҳамин легендаҳо ҳам гузаштагиай. Мисол мегирем, дар Мисс Олимпия 10 бор бурдагиай. Рони Колман 8 бор. Айрис аз хурдсолиш варзиша хеле дӯст медошт, не ки аз синни соли 20 солагиш конкретно бодибилдингда мечаспад. Агар ки ба статистикаи ӯ нигоҳ кунем, ӯ ягон шанс ба ҳарифош додагӣ нестай, яъне ки реальный духтари халк, то есть халк духтараш нео, короче халк версияи духтариш. Наталья Кузнецова. Баъзеҳо Натальяра дугонаи халк меноманд. Албатта ки ба фикрам халк реальни вуҷуд медошт, мумкин буд ки ё ҳардушон ҷура мешиданд, ё ки не. Скорее всего мешиданд, барои чӣ хотир ки ин духтар албатта мисли халк вориам бақуввата, не ки бақувватии халк дар ягон ҷо тасдиқ шудагӣ нест, барои ки ӯ персонажа, ай духтар боша тасдиқ шудагие. Ӯ сета медал дора ба станове тяга, як медали дига ба жим лёжа ва 12 медали дига бо рекорди европейский. 179 кило қатъи груд зада метавонад духтар. Ки чанд кило метавонад зада? Дар комментария бинависед агар спортсмено боша дар канали ма. Приседания мекунад, яъне ки мешина 280 кило қатъи. Аз станови тягада боша 240 кило оҳана метавонад ки вардора. Ҳанами қадар вазнро вардошта метавонад дар ҳолате ки вазни худи духтар қариб ки 100 кило ай. Ну нахер. Ду таймам дайкун. Ва хеле ҳам интереснае ки сурати пешинаи ӯро бинӣ ки пешай бодибилдинг ӯ чӣ хеле буд. Роҳи худша дар варзиш ӯ ай 14 солагиш сар мекунад, аллакай дар синни 16 солагиш ӯ результатҳои хеле ҳам хуб нишон медиҳад. Ва то ҳозира ин духтар оборотша паст намекунад ва тамошобинои худша рӯз аз рӯз, моҳ аз моҳ ҳайрон мекунад. Албатта духтарои мисли халквори бузбала на танҳо дар бодибилдинганд, метавонем дар дигар намуди варзиш ӯро ҳам бинем, дар ММА ё ин ки дар баскетбол. Дар давоми видео шумо тамошо мекунед духтари ММАшника ки аз ҳама ҳарифҳои худаш дар бузбалай ва ҳамчунин дар бораи духтари халке ки баскетболистай Габи Гарсия. Дар промоушни ММАи Райзни Японӣ Габи Гарсия ки аз ҳама ҳарифҳои худаш дар буз баландтарин калонтарин ҳисобида мешавад, баромад мекунад. Дар қадди 188 сантиметр Габи Гарсия 107 кило вазн дорад. Бале бисёри одамон мегӯянд ки агар одам слишком буз балай бад шава, яъне ки шустрягиша ай даст мета медлени мешава, оста меҷунбад. Не ки не, ба ҳамин қадар бузбалагии духтар нигоҳ накарда, духтар шустрягай тезай ва дар ҳамаи ҷангош ғолиб мешавад. Ягон бор дар карьераш бой додагӣ нестай. ва бародарон гуфта намона ки дар худи ҳамун Бразилия, яъне ки мисли духтари пешина бо ҳаст як таи духтари
халки дига Ҷулиана Малакарна ба муқоисаи дигар варзишгарое ки дар синни соли ҷавонишон ё ин ки дар синни соли калонишон ба зал омадагиян ба бодибилдинг машғул шудагиян и духтар аз кӯдакиш омадагия яъне ки ошиқи варзиш шудагия дар хурдсолӣ шалакай ва дар ҳамун ҷа дарк мекунад ки и варзиш ҳастае ки ӯ дӯст медора ва и кора дигарро ҳам дарк мекунанд яъне ки результати ӯ хуб дида мешид. Соли 2014 ғолиб мешавад дар турнири Олимпия Women's Physique ва баъдан дигар дар турнирро баромад намекунад. Айни замон боша тренерай одаморо ёрдам метавад ки вазн бигиранд ё ин ки вазн партоянд. албатта бисёри духтарое ки бодибилдинг заниматься мекунанд намуд чун чихел бугум мардора диққатшона ҷалб намекунад барое ки хеле пешинаҳоро шумо диден чихелия не ки и духтар ҳам пропорсияи танаш зурай мисол метавони конкретно профессионали бодибилдерша бугӯша не ки бо намудаш ҳам хеле намуди духтариш сохранить шудагие ки бисёри мардора диққатшона ба худаш ҷалб мекунад. яъне ки мо чӣ гуфта метавонем бале и духтара духтари слаби ҳам гуфта наметавонем ва аз меъёр зиёди бад качатса кардагӣ ҳам гуфта наметавонем. яъне ки параметрҳои танаи конкретно модельни параметранд 95 63 95 и дар ҳолате ки қадди ӯ 177 сантиметр ва вазнш боша 85 кило. А худи ки худша модельнеу бодибилдерша менома иши так понятно ба намуди тамринои ӯ ва ба намуди зоҳириш 120 кило вазн қати метавонад ки 3 падход 5 маротибаи приседания яъне ки бишина бихезад. дар станови тяга боша 140 кило вазна метавонад ки 10 маротиба вардора бе ягон танқисӣ ва аз қафаси сина меҷиқа 100 килора ва албатта ки и духтар дари топ қарор дора на ба он хотире ки пропорсияи танаш хеле ҳам калонае яъне ки ба халқ монандай не па сравнени пешинаҳо бигем ин монанд нестай и дари топ қарор дора ба хотири сила волияш яъне ки духтара диагнози рак мемонанд и ба воситаи варзиш ҳами касала мегзаронад зур меёрад. Тина Чендлер зани 46 сола аз Луизиана бо номи Тина Чендлер албатта бародар агар калаша нишон нади танаша бини мегӯи мардакай бадани ҳамаш мушакай дар қадди 163 сантиметр ва вазни 66 кило. Тина дар ҷаҳон яке аз занҳои мускулисти беҳтарин ба ҳисоб меравад. албатта ки дар бисёр турнирҳо ӯ баромад кардагиай ва ғолиб шудагиай. яке аз дастовардҳои ӯ соли 2007 дар National аст. бале гарчанде ки и дар ин турнир ғолиб нашуд не ки изи худша дар таърих монд. Маник Джонс хайра чӣ метавонем гуфта страшни реални страшни одам тарсонак ва на танҳо намудаш ира бо лақабшам ҳама хеле страшния тёмный разрушител. ман то ҳозир ҳайрон мешавам ки чӣ ба дар кинои халқ ҳамин духтара мондагӣ нестанд. ин намудира агар медидан ҳама противникҳо вообще ба бой намебаромаданд. Шейла Блэк анаи духтар реально мухлиси халқай. Чӣ хеле ки худаш мега аз аввали хурдсолиш то ҳозира ӯ мухлиси халқай. ва мумкин ки аз ҳамин хотир боша ки ӯ ба ин намуди варзиш даст задагиай, но метавонем ира ба халқ баробар кунем. Намедонам, хай шумо дар комментария бинависед. Бале гарчанде ки ба худи халқ монанд набоша, ғалаба ба даст овардагиай дар Nationals авози боша дар тамоми ҷаҳон дар рӯйхати 6000 занои бодибилдерша қарор дорад. Эрика Корди и хушрӯча албатта ки ира агар ча гуфта бошава соли 80 дар Миннесота ба дунё омадагиай ва ба воя расидагиай дар Южни Дакоти. Албатта ки ягон чи даиҷа гуфтан дар кор нестай. Вақте ки намудира мебини мефаҳмӣ ки бодибилдер шай не ки мисли дигар участникҳои мо и план надошт ё ин ки завқам надошт ки бодибилдер шава ва ин кор случай намешава. Баъди як травмаи зону вақте ки ӯ лижа мекард, баъди травма гирифтан ӯ аввал
зал мехоҳад ки просто як реабилитация бигзаронад дар тренажерный зал. вақте ки як чанд муддат дар ҳамин ҷа мегзаронад дар вақти реабилитатсияш оҳиста оҳиста зала дӯст медорад ва натиҷаша шумо бинед ки чӣ мешавад. Лис Кембридж дар вазни 93 килограмм қадди духтари баскетболистка 23 сантиметр. Спортсменкаи 29 сола яке аз ғайриоддитарин спортсменкаҳо дар ин намуди варзиш ба ҳисоб меравад ва дастаи худша хеле ҳам кӯмак мекунад барои ғолиб шудан. албатта ки хеле қадар қат-қати чӣ мушкилияи дига саперникота мегири рӯшона уст то мети тупа мебари ост ак мемони дастетка. ва дар ҳаминҷа видео бародаро ба поён мераса. шумо дар комментария бинависен қад вазнтон чӣ гуна ва ки ба варзиш машғулай. видеои нав интизор бошем бародаро. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.